нафарони маҳбусе ки афв шуданд шумо онҳоро чӣ гуна мепазиред? ман гуфтаниам ки имрӯз мисол рӯзи сеюм рӯзи назм будааст, яъне ки рӯзи амисияи Тоҷикистон, яъне ки одамое ки маҳбус шудагӣ буданд рӯзи сеюм имрӯз баромадан мехоҳам ки гуфтанӣ ки дигар хатогӣ кардагишона мисол яъне такрор накунанд, оянда мисол оилаи худшона назм мисол давом дода Тоҷикистони худмонро сарбаланд гирифта, яъне ки оянда ба ваё ҳамашон муносибати мисол нав хонаи обод. Ман гуфтани ҳаминам. шумо онҳоро чӣ гуна қабул мекунед? ҳамчун як ҷинояткор? хайр ба шарте ки мисол гуноҳи кардагишон мисол сахт бошад, яъне ки қабул мекунам ки ин ҷинояткор, яъне ки як хело хатоги худашон ки мисол як вай ки меғалтанд, яъне ки ҷинояткор ҳисобда намешавад. бахшидан инҳо имрӯз дар ҷомеа нодуруст аст. сабаб он ки онҳо ба ин такя карда боз шояд дар оянда ҷиноятҳои вазмини дигарро пеш гиранд. ба фикри ман ин пешниҳоде ки карданд ва чизе ки карданд, коре ки карданд камтар ба ҷомеа хатарнок аст. ин инсонҳо ҳамчун баъди ки вай ҳамчун гунаҳдор не ҳамчун шаҳрванди вай қабул карда мумкин. нисбати кӯдаконе ки мисол ба ҷинояти сабук даст задагиянд ва дар зиндонҳо саломати хуб надоранд, нисбати инҳо пешниҳоди хуб аст. дастгирии ҷаноби воли хеле дастгирии оли аст ои ҳамин мартаба. ҳамун амнистия баромадагӣ одамо ҳамаш бо ҳамун авваланги корашона бо кардан мегиранд. ин бефоида. шумо фикр намекунед ки онҳо ибрат мегиранд? аз 100таш мумкин 50таш бо ҳамун кора кардан гиранд. мумкин ам хеле шуданаш. таҷрибаи авж кардани одамои таҳввус ин хеле васеъ аст. дар бисёр кишварҳо ин чизро ин таҷриба иҷро мекунанд ва дар Тоҷикистон ман намебинам ки ин проблема ҳаст. шахсан барои худ ин одамон чун шаҳрвандан ҳастанд